рӯзҳои 4 ва 5 июн дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба варзиши сабук ба хотири Геннадий Арзуманов баргузор шуд. дар ин мусобиқа ки ба таври анъанавӣ доир мешавад, варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон иштирок доштанд. варзишгарони ҳайати Тоҷикистон дар ин мусобиқа хуб дурахшида тавонистанд 12 медал аз ҷумла 3 тилло, 5 нуқра ва 5 биринҷӣ ба даст оваранд. яке аз беҳтарин натиҷаро дар ин мусобиқа варзишгари тоҷик ки иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 мебошад, Илдар Аҳмадиев гузошт. ӯ дар сабқатҳои ба масофаи 100 метр миёни мардҳо ин масофаро дар 10:37 сония тай намуда медали тиллоро ба даст овард. Фаворис Музрапов ҳам варзишгар ва давандаи тоҷик зинаи дуюмро дар ин намуди варзиш ба худ ихтисос дод. худи Илдар Аҳмадиев бошад ҳамчунин дар ҷаҳиш ба дарозӣ бо ҷаҳидан ба дарозии 7 метру 59 сантиметр соҳиби медали нуқраи ин мусобиқа гардид. аз сӯи дигар дар дав ба масофаи 200 метр варзишгари тоҷик Фаворис Музрапов ки аллакай соҳиби як нишони нуқра гардида буд, масофаи мусобиқаро дар 21:71 сония тай намуда зинаи якум ва медали тиллои ин намудро ба худ ихтисос дод. аз оилаи Пронженко ки давандаҳои машҳури Тоҷикистон маҳсуб мешаванд, ҳамчунин Леонид Пронженко давандаи машҳури кишвар дар масофаи 400 метр бо мониаҳо бо муддат замони 53:12 сония беҳтарин натиҷаро ба даст оварда сазовори медали тилло гардид. ин варзишгари тоҷикистонӣ дар масофаи 110 метр бо мониаҳо низ бо муддат замони 14:98 сония сазовори медали нуқра гардид. земнан дар масофаи 400 метр бо мониаҳо Муҳаммадризо Мирзозода низ бо муддат замони 55:28 сония ба медали нуқраи ин риштаи варзишӣ даст ёфт. ҳамчунин марафончии тоҷик Раҷабмо Абдуллоева миёнибоновон дар масофаи 5000 метр бо муддат замони 18 дақиқаву 55:50 сония дар зинаи дуюм ва дар масофаи 10000 метр бошад бо муддат замони 40 дақиқаву 24:55 сония зинаи сеюмро ба худ ихтисос дод. дар масофаи 10000 метр миёни мардҳо Меҳробҷон Одинаев, дигар варзишгари тоҷик, бо муддат замони 31 дақиқаву 48:73 сония соҳиби медали биринҷӣ гардид. ду медали биринҷии дигарро Зикрилло Туррахонов дар найзапартоӣ ва дастаи Тоҷикистон дар эстафетаи омехтаи 4x400 метр сазовор гардиданд ки ин эстафетаро дар 3 дақиқаву 40:59 сония тай намуданд. ҳамин тавр теъдоди зиёди варзишгарони тоҷик ки иштирокчӣ дар ин мусобиқа меъёри устоди дараҷаи байналмилалиро ба ҷо оварданд ва ҳамагӣ талош доранд ки бо беҳтар кардани натиҷаҳои худ меъёрҳои лозим барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпиро низ иҷро намоянд.